ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. бародари мо ин аллакай бо сар кардем наворҳои беҳтарина пешкаши мо иншоалло мекунем. тракторҳои фурӯшиян, мотоблокҳои фурӯшиян баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайка аз шумо мехоҳам хоҳиш бижихев дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед рақамҳои ман ватсап дар рӯи экрани бародаро роӣ кунед. иншоаллоҳ мо баҳри харидорон пешкаш мекунем. ҳазор раҳмат барои дастгиритон бародаро. курси имрӯза дар рӯи экран. аз шумо ҳамиқа хоҳиш дар канали мо подписатсия кунед, ядона лайка фаромӯш накунед. худо нигаҳбонтон. трактор МТЗ-80 бародаро соли баромадаш 2001 солай қарор дорад дар шаҳри Қурғантепа. Бохтар номи ҳозираш бародаро Бохтарай. нархша 70,000 сомонӣ мега ки трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. мега илтимос беҳуда занг назанед. нархш 70,000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқи бародарои азиз, марҳамат ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо 1314 қатӣ занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. марҳамат бародаро, занг занед. трактор МТЗ-80 бародаро қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархша 62,000 сомонӣ мега. ягон мега камбудӣ надорад. трактор дар ҳолати хуб аст. 100% тилешкаш қатъи чизои дар оншан мақсад мефурӯшад, ягон камбудӣ мега надорад. нархи 62,000 сомоние бо савдо карда мешавад. ина бародаро тилешкаву трактора худтон бинед. нархи 62,000 сомоние. касоне ки харидоре, марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор мега ягон камбудӣ надорад. ҳамаш 100% бародарои азиз. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор МТЗ-81 соли баромадаш 2002 солай қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша 110,000 сомонӣ мега. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега. соҳибаш гуфтагия бародаро. нархиш 110,000 сомоние. ягон камбудӣ надорад. ҳамаш 100% бо 110,000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед бародарои азиз, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. трактор МТЗ-81 соли баромадаш 2010 солай сӯзишвориш хай дизелне бародаро худтон медонед. қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, Ҷиликӯл. нархша 148,000 сомонӣ мега. дар ҳолати хуб қарор дорад мега. пулук дора тамом бародаро. 4 балонош наван, ҳамаш 100%. нархша 148,000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ-80 бародаро соли баромадаш 2001 солай сӯзишвориш дизелния қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархша 70,000 сомонӣ мега. харидори аниқ боша мега занг занад, бо муомила дорад, савдо карда мешавад. илтимос мега беҳуда занг назанед. ина бародаро, касоне ки харидори аниқ бошед, нархиш 70,000 сомоние. 3 салаҳаи трактор бародаро. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо конкретни харидор бошед, занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед бародаро. марҳамат рақамҳо дар рӯи экран. трактор МТЗ-80 қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. нархша 50,000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. ягон камбудӣ мега надорад. харидори аниқ бошад, ай 50,000 сомониам бо савдо карда мешавад. балонош навам бародаро. нахтон бинед, ҳамаш 100% бо савдо карда мешавад. касоне ки харидора ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед бародаро, 2280 номрои телефонаш занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор мега 100%. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. трактор МТЗ бародаро қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархша 27,000 сомонӣ мега. беҳад арзонай, срочно фурӯхта мешавад мега. трактор дар ҳолати корияй, бо айпеш гап мезане мега. харидор бошӣ. ина бародаро чӣ мефурад? 27,000 сомонияй, пашти бепул. касоне ки харидоре ё нашуд ами трактор фаҳмидан мехоҳед, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор дар ҳолати кория бародаро. мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. трактор МТЗ-81
соли баромадаш 2018 соли бародаро, 18 сол. Қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Нархша 205 000 сомонӣ мега ки салоша бинед пачкам бародаро. Ҳамаш 100%. Нархаш 205 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашо трактор фаҳмидан мехоҳед бародарои азиз, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактор бародаро дастрас кунед. трактор нави созед, трактора ай даст надиҳед. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. трактор МТЗ-81 соли баромадаш 2004 солай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега. вагон оварда, ай Беларусия овардаги вагон қати бародаро. нархша 125 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ягон камбудӣ надора. ҳамаш 100%. касоне ки харидори нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, 4 салаҳай бародаро трактор. рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ягон камбудӣ мега надорад. марҳамат занг занед. трактор МТЗ-82 бародаро қарор дорад дар ноҳияи Восей. трактор бо плуг фурӯхта мешавад мега. дар ҳолати хуб қарор дорад. солаш 2013 солай бародаро. арзон мешавад. харидори аниқ бошад. фақат занг занад. ина бародаро 160 000 сомониш мега. салоша хутон бинед бародаро. ина ҳоли трактора хутон бинед чӣ хел навай. нархш 160 000 сомоние бо савдо карда мешавад. рақамҳош 2693 охираш. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат ба ҳамин рақамҳо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро трактор МТЗ дар ҳолати хуб қарор дорад мега. ягон ремон пимон кард нест. ҳамаш 100%. айрасия нав овардагиай. ина бародаро трактора хутон бинед. нархша 65 000 сомонӣ мега. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. касоне ки харидори нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор мега ягон камбудӣ надорад. айрасия нав овардагиай. рамка айрасия овардагиай. дар инҷа сабирачка агиам ба фикрам. касони харидори, марҳамат ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ина бародаро трактор МТЗ-80 қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархша 95 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. ба фикрам комбайн қатӣ мефурӯшаш. ҳамин чизе ҳаст. ин ҳамин суратҳо дидаисед. тилишкаву комбайн 95 000 ба фикри ман ба ҳамин қатияй. хай ина рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг мезанед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас мекунед. мега 100% ягон камбудӣ надорад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо 95 000 сомониш мега бародаро. рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. мега ҳамаш 100%. ина бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор МТЗ-95-D соли баромадаш 2011 солай бародаро. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаи ҷояш заводской қатиш, плуг, тилишкашам қатишай бародаро. тилишкашам қатишай қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нархша 180 000 сомонӣ мега. ягон камбудӣ мега надорад. ҳамаш заводской айхичам бародаро. ина плугша хутон бинед. нархаш 180 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас. ина бародаро трактор Т40 қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. нархша 20 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. трактор соза ягон камбудӣ мега надорад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро трактора полни хутон бинед. ҳамаш мега 100%. марҳамат рақамҳо дар рӯи экран. трактор Т40 қарор дорад дар ноҳияи Вахш. фурӯхта мешавад. мотораш навай мега. мотораш нав кардагия бародаро. коробкаш зурай, ягон камбудӣ надорад. овоз надорад. балоно наван. дарунаш люкс. ина бародаро нархша 37 000 сомонӣ мега. хайди бештар маълумот дар рӯи экранаш навистагия бародаро. рӯи экран да бинед. ҳамаш навистагия қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархаш 37 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашод ҳамин трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. марҳамат занг занед.
ина бародаро мотоблоки расистки навай 7 қӯи аспадора бензинияй қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. Нархша 5700 сомонӣ мегӯяд ки бу савдо карда мешавад. касоне ки харидорӣ марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ай россия овардагиай навай мега ягон камбудӣ надорад. бародаро клёнкаош кандагӣ нестанд. марҳамат занг занед. ина бародаро мотоблок 188 бародаро қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархша 11500 сомонӣ мега. мотоблок қатиш тилишка дора бародаро. ҷифкнакошам қатишан. ҳамаш 100% ягон камбудӣ надорад бародаро мега. ина саларкашам қатишай. нархаш 11500 сомоние. касоне ки харидоре марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ҳамаш 100%. ина бародаро трактор мотоблока хутон бинед. ҳамаш мега 100% ягон камбудӣ надорад. марҳамат занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро мотоблоки дизелнияи 190кай қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода. ай магазинай бародаро навай 12 қӯи аспа дора мега. ҷифкнаки плуки комплект қатӣ фурӯхта мешавад. 12000 сомонияй бу савдо карда мешавад. ина бародаро чӣ ту мефорад мотоблоки нав. касоне ки харидоре марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ҳазор раҳмат барои тамошотон бародаро. худо нигаҳбонтон. ҳазор раҳмат.